Рости гапа гуфт, раҳма биёба. Раҳма биёба, якай касали. Ча бошид ки отам ҳукумат мера, ҷамоат мера. Ягон кас гӯшаш намекунад. Гушна ташна ишка. На барот ба ҳолиш механда, раҳму шафқат надорад. Отам мега ки ман дастгоҳ мерам. Мега хеле рафте, мега чӣ кор кардам, мега бу дамо партофта, бу мо кадесте. Отам розӣ набуд ки хонара чапа карданда. Авқа илтимос кард, чапа накунед, ман дар куҷо рӯзма мегзаронам. Омадан чапа кардам беиҷозати отам. То отам аҳисор омад ки унҷа хонаша чапа кардам. Баъд дига отам шаву рӯз дар ҳамин берун хоб буд. То ҳамин моҳи сентябра дар берун хоб буд. Баъде ки азоб кашид, баъд дар ҳамин хонаи андоға қати баъд омад, ҷоша партоф хӯра. Ин хонае ки шумо мебинед, додарҷон, ин хона ҷои хоби ҳамин падарам, ҷои хоби падари мусафирам. Ай хунукия меларзад ҷогада. Мегум падарма ки хай чӣ кор кунам, куҷо бидавам? Мега хай чӣ кор кунам? Фақат куржем гирья ва мусафир дар ҳамин ҷо хоб мекунанд? Бале. Дар ҳамин ҷои вайрона, дар ҳамин ҷои хунук? Бале, дар ҷои ҳамин. Аввал инҷа шикатур надошт ки отам хоб мерафт. Тамоман шикатур надошт. Ин хел ғиште ки мобайлаш ҳуй ҳуй шамол медад, ин терезаш набуд. Терезаш набуд, клеёнка задум шаю. Ба инҷада як парда ҳамин чиз кадаги будам, пардаи адёлӣ. Ҳамун свет ларза хоб мерафт. Бо инҷа пилта мондем, нол светош кадаги неста ина. Инам хел шунур қати чанд бор мусфет чақагарӣ кард ку инхел инҷа қайи паҷар мешидам. Инҷа бо гилем пафтагӣ будам, гилем қаш сӯхта. Ин мусфет худаш ақлш намегира. Аз зиқирам фақат таи телевизор мегирам. Инҷое ки ремонт кард? Ина ба ма ҳамсояма фаҳмондем, иним ҷоя хавмад, ваям наметониста, хеле шикатир кард дод. Баъд трезаш ами даводаву даводав, ами мо ай рафтан безор шудем, ва ё ай мо безор шудаган. Фақат мерем. Дару тереза додам? Ими дару трезара ба ҳамун заминсоз овардам, ҷияни худаш бо ҳамун коркуни ҷамоата безор кардакша мусибат одида карда, ба ду треза ду дар овардам, хемон ба тезӣ начаспондан. Ин ҳами рӯзи панҷшанбе да ба рафтам ҷамоат омадам, гуфтам ки шумо хеле кардасед, бо дастгоҳ мерем ки ба ҳамин ҳамқишлоқимона занг задан, гуфт ки ҳозир мерем. Ба омадам ба инами дарша ҳам рӯзи панҷшанбе иша часпондану инака имрӯз инами дарша часпондан. Куфа куфачакам наверош биёй, агар я навераш ки дар интерната авай меоя хоб мекунад. То ҳами октябра ӯ навери калонш қатиш буд, вай ки ба хизмати ҳарбӣ бурдан, отам розӣ набуда мусфед. Военкомат ҳам рафт, фаҳмонд ки ман ҳеч ка надорам, ҳамун нигоҳ мекардагим ҳамун наверама ки касе ба гапаш гӯш накард. Не, гуфт ки майла, гуфт навистан, гирифтан, не ки ба накарданда, иҷро накарданд. Салом алейкум. Чӣ хел бобо? Нағзи шумо? Саломатиҳо хуб? Кору зиндагӣ? Бобоҷон, мо рӯзноманигорон аз сомонаи Тоҷикистон Таймз омадем. Мехоҳем аз забони худи шумо шунавем ки имрӯз мо то ҷои огаҳӣ дорем зиндагии фақирона, хонаҳои нообод, рӯзгори нотинҷ доред. Ба ҳамин хотир омадем ки аз забони худатон шунавем ки шумо имрӯз чӣ ҳол доред, аз куҷо омадеду. Бачам, хай чикор зиндагӣ бачам. Агар ҳамда як ҷо набурам, як нон ки мепия, ҳеҷ кам мепия. Ҳеҷ кам мепия бачам. Милақай мегардум бечора, хай шумори икитои наз душман шешман мепиямонам, нагон када гон када нон мебиёрам, як рӯған аз зиндагӣ хон бачам. Яъне зиндагии хонаи худатон пеш мебаред? Ҳо бачам. Шумо агар ман ҳамин наромада, дар хона нон нест, ки меомад бачам? Як надара доштем ки ҳама наром наро будем ки ҳама ҷамъатдор шайтонӣ кардан, айро бировардан аз наро худ бин Панҷакент. Як рӯз бобо гуфт дар Панҷакент так. Бала бачам, пеши ҷамъат меран, гапи қопар гап мезанад, чиро куҷо омад инҷа? Чиро мегӯяд? سر نمیگیرم باشم اول نمیگیرم یا پلاس ندارم که خورم یا جا. شما چند وقت است که در اینجا شما خوب میروید زندگی میکنید؟ از خود همه هم رو چپا کردم تابستان تای 4 ماه خوب بودم گرمی اونجا خوب بودم. خنک شده همه بودم این همجا خنک خانه خنک اول بد باشم کتکان در میکنه کسای شدم باشم رفاقم رفتم میگه که بعدش بوده خوب کنم تا بعدش بعد و ما که محترم رئیس حکومت بعدش بعد خانه کی میگم یک بچه نیست که یه بچه بیاره یا نام پان یا زندگی بیاره تا من اگر هنوز یه جا نرم یا به همون کی میکنه هیچ کی میکنه یا دو بچه اکا داریم کمچه زمین خوجای جمع کار میکنه یا نان چای باشم یا نان نمیشه. شکر خدا شکر شکر. мақомотҳои болоӣ арзатонро шуниданд вақте шумо даъво намудед ки хонаамро дубора барқарор кунанд? Дастгоҳи боло. Бале. Додатонро шуниданд ё ки беэътиноӣ кардану нигоҳ накарданд? Охи нигоҳ намекарданд. Ман жалаш гуфтам ки як ду узбака як ду марди кор соли кор мекард ҳамина овардам гуфтам чапан накунем моли бест аввал ёро соз куне ранг бор куне дара череда куне соз куне ба бояд биканем ба ман яки хол рафтем ба бояд кандан гире бача чӯбо бегизан дарё калон писи биди мурча ва инҳоя гӯр ҳамин даҳами заман خونام نرم بود باشم خونام خوشرو بود بقوت بود. آخه هم هم دو مرد کار باشم اخر شما در جواب رو پیدا کنید همون نور جماعت گازین پیش بیاید یگان تش نبود همون لام که زدن همون را چپه کردن چوبی باید دریا کنن. اوف گبم لای نکرد باشم اهمیت ندادم. تا نایرا تا گویا صاحب نایرا روی کردن. نبیرتون چی؟ نبیرتون سردار همه بچه کلام بود یک خب یک دستگیر بود من یک آدم یک امرخو بود یا که یک نگاهتون میکرد نگاه میکرد ها جماعت گو شیطانی کردن ایران برآوردن بچه خیلی بر رفت خودش خودش رفت گم من بابام میرم اما اگه کردن بچه خیلی چند مدت شد وای در خدمتی عسکری است؟ من که از سیوم رفتیم. 2 هفته می شود. از سیوم چیزا نمیدونم باشم مسئول نیست باشم زیق کنم یه بیام هم که مونده میشم باشم که آخر کجا برم یک از یک چی نفیه یا یادم نیست باشم بیگه جایی گم هر یادم کسانی از جای ما یک یا یادم اما او باشه یک یعنی چه اول یه وقت بود بیام وقت عید رمضان بود همه وقت یعنی چه اول همون جمع جمع نبود از دیگه آدم بود من فهمیدم از دیگه آدم یعنی چه اول برای لله آدم ما یادم کنم. وقتی جماعت میره یordam میپرسه چی میگن تا سر میکنن تا رفاقم رو عجب میبرم میگه که کجا چی دام اینجا روز شنبه قبول گوش میشه خیلی مجبور میشم برم که مثلا برش خانم رو ساز کنه خیلی اما مسافر و کمپر رو میرن همه روز شنبه قبول گوشه میگه عجب مرو میبرم میگه که چه آمد تو چی آمدی؟ او میگه همه خلق چی آمد؟ کمپر و مسافر و چی اما الان یه درد الان یه مشکلی دارن که همه همجور میدیند. مرو میبرم میگه را را میگه از خانه میرن ساز میکنن هیچ میبینم هیچ نیست هیچ نیست. به دادتون نمیرسن؟ به داد من نمیرسه باشم نه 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 عموما کی میرسه به داد من هیچ ایزایی نشد باشم خوابم نه خواب میرم گاه خونه خونه کیو باشم نه بگم یه اونا یه پیچه مانده یا چی مانده یا چی. رئیس جماعت میگه برا کور کن خب صدا نداره. آتا نه توی جماعت هم میگه رم قبل کش کردن کی رم میگه ای کور دیر نکنی. نه نه اول کجا برم باشم شرم در کجا دارم الان درد الان در کجا گردم.